Омадем ба канали Душанбе Шоу, бародарҷоно. Ака Абдулло, ва алейкум ассалом, шукр раҳмат, ака, хуш омадӣ. Ҳама каса хуш омадем, бародарҷонои азиз. Ана канали Бобоҷон Авачор хай ҳуй нестай, дар ҳам канало временно эфир мекунем. Дастгира кардан гирен, шерои нари, иншоаллоҳ, ки ана ҷанбасти бозӣ, агар ки чиптара том кардем, дар ҳамин каналҳои Бобоҷон Официал ё ки ҳамин Душанбе Шоу мешавад. Бародарҷоно, ҳамаш зависит дар дастгирии шумо мекунад. Ҳаракат кунем, шербачаҳо, чиптара барвақттар, тезтар тамом кунем ва бозиро сараш диҳем. Хуш омадем, бародарҷоно, ако, ҳама каса хуш омадем. Лайкҳоро бизанен. Ана мошинчакҳои бозӣ дар пеш монай, шумо лайкҳоро бизанед, чтобы ки мардум бисёртарак бидроянд. Ана чахчаха сар мекунем, бародаро. Ҳама каса хуш омадем, шерои нар. Акай Наврӯзҷон, ва алейкум ассалом, ака, хуш омадед. Салому алейкум, акай Нуриддин, ва алейкум ассалом, хуш омадед, ако. Ватсап Сбербанка Бобоҷон 94 нависесай, ё закрепить дамонемш. Ҳама каса хуш омадем, бародаро. Уже ҳашт нафар, гап нест, бародаро, барои дастгиритон. Улуф камераи телефона ана туман дайрон карда буд, рафтум камерара соз кардам. Ина, шерои нар, тамошо кунед. Ҳозир кам ака кам боша, созай, зато мошинора мешавад дида. Акай Исмон, ва алейкум ассалом, акаҷон, хуш омадӣ. Акай Хол, ва алейкум ассалом. Ина, бародарҷоно, мошинчаакҳои бозӣ. Ака Раҷабалӣ, ва алейкум ассалом. Ака Муҳаммад Раҷаб, ва алейкум ассалом, акаҷон, хуш омадем. Ҳама каса хуш омадем, бародарои азизи ма, акои ма. Лайкҳоро бизанем, марамад. Ина мошинчакҳои бозитон. Ҳама каса лайкҳоро бизанем, шерои нар. Ҳама каса лайкҳоро бизанен. Акай Суруб, зинда бошӣ, гап нест. Акай Дӯстмуроҷон, бозӣ кай сар мешава? Ҳозир мегум, ака. Ассалому алейкум. Бозӣ кай сар, кайда мешава, насиб куна? Инамҷа ҳама бародарҷуно ҳамин савола доданиян. Дар номтон садқа, шерои нар, лайкҳоро бизанен, мардум бисёртарак бидуря, дастгирӣ кунем, билета том кунем, бозӣ мешава. Ҳамин самый главный билета, бародарҷуно. Шумо ки билета дастгирӣ накунем, билет дар куҷо тамом мешава, бародарҷуно? Чанд ха билети дига монда? Як ҳазору ана 480, 450 ҳам хеле мондагия, бародарҷунои азиз. 1480, 1450, бародарҷуно. Ай вақте канали главный мон маҳкам шида, систай ҷӯй дурғаи чи гуфти гапҳо гарен, результат сис шидесай. Ин шакл зависит дар дастгирии шумо мекунад, бародарҷуно. Ҳаракат кунем, дастгирӣ кунеда, чанд қадар ки тезтар тамомш кунем, тезтарак ҷамъбастш кунем, бародарҷуно. Салом, ака. Ва алейкум ассалом, акай Одил. Иншаалло, насиб мо мешава ягон мошин, гап нест, ака, иншаалло. Ба пеш мақсад фақат шумо дастгирӣ кунед, шерои нар, чиптамона барвақттар, тезтарак тамом кунем, бозира сараш диҳем. Ҳамаш зависит дар дастгирии шумо мекунад. Рақамҳои Ватсап ва Сбербанки мо дар комментария. Як нафар нависиса, Бобоҷон Авачурай. Ман медонам, иҷа бачаҳое ҳастанд, ки билет доранд. Ҳамин 17 нафар ҳамашон, бародарҷунои азиз, ана ҳастай. Ҳамин бачаҳое ки ҳозир эфир даем, ҳаматон билет дорен. Ҳама касая ҳаракат, як дастгирии дига кунед, шерои нарда, тезтарак ба анҷом расонем ва бозира сараш диҳем. Ватсап да кӣ ҷавоб наметиҳад? Ватсапа ҷавоб метиҳам. Ва алейкум ассалом, акаҷон. Акай Абду, хуш омадӣ. Ака Илҳом, ва алейкум ассалом. Ҳо, ака, ҳастем. Каналомон неста, ака, каналомон неста, ака, худмон ҳамиҷаем. Акай Зокирҷон, ва алейкум ассалом. Гап нест, ака, дастгири мо, пешравии шумо 100%, ака. Гапат ман чек партофтам. Камакак сабр ки, билетат ми, ака. Ту шери нари, додарҷон, гап нест, ака. Ака, тви ма уд шида, шумо метонед билетҳои мара да дигар номер рӯй кунед? Не, акаҷон, ватсапи, аму ватсапи пешината вастанем ки ҳамдо метонем рӯй кунем. Канало чӣ шид? Канали Бобоҷон 94 мо временно як ҳафтаина, э бача, намонеска, як ҳафтаина, бародарҷоно, маҳкам бирам дуруни флёра дабиши. Як ҳафтаина маҳкам шидаги, акаҷон. Ана у канал да, бародарҷоно, эфир карда, ҳеҷ кор карда наметонем. Як ҳафта пас ҳуй мешава. Мақсад ҳаму ҳаматон ҳамуро медонистен, ҳеҷ чи дига канали моро намедонистен. Барои ҳамин, бародарҷоно, инам канало ки мо эфир мекунем, майда майда ҳамёдам подписаться кунем. Айҷаис гапчаи бозиро ҳамёдам партоем. Ҳаракат кунем оҷа, бародарҷоно. Мақсад қарор нашидагием, хиёл кардем, ки ана чимон чӣ мегӯянд, каналмон маҳкам шуда, қарор шидагием. Не, бародарҷоно, ман ин каналро ҳам медонам, медонам, ака. Худа дар канало бурд кардагӣ, бояд ин каналро бидонӣ, бародарҷонои азиз. Ман хеле легенда, легенда кофта шумо довардесам. Имрӯз хокбориш буд ватанда. Ира бинед, чӣ хел ҷазир шидай. Ка кардан дар корай, короче. Шерои нар, диден? Приора биги, приора биги, ина бо приора, шерои нар. Бо приора, бо приора. Гард сакай шараф, алейкум ассалом. Ана хуш омаден. Ман чанд та дигаш монда, какай Наврӯзҷон, чиптай мондагимон инами бозӣ, шерои нар, ана ягон 1450, 1480 донаш монда, ака. Ҳоз бо насиб мегирам билет. Гап нест, ака. Рӯй кардаген айтелм уч шидаги, WhatsApp кор накардеса дар телефоном, ҳамон билетҳои гирифтагӣ ма рӯй кунен. Ана он WhatsApp ки мақсад билет гирифтагӣ ку, ака. Даворди мо ҳамун номерои таохи, ака, мо ӯро капсула кардагем. Ана он WhatsApp да қати бинавис, ана он номерота мақсад восстановить кунем. Ана он номерота восстановить кунем, ана он WhatsApp қай бинавис. Мо чиптота восстановить кунем, иншааллоҳ ҳам мошини сурх Лада насиб боша, иншааллоҳ насиб ма мешава. Гап нест. Акай дар бозӣ қуш. Не, не, и бозии нав, акай Зокирҷон. Ё бозии нав да мешаванд. Салом алейк, сози хуби Аминҷон, бачаҳо созанд. Созай ма фазали Худованд нигаҳбон ватан, созай Худованд. Салом мегӯям, Аминҷон, ба пеш ҳозир чӣ ғайбат. Ҳо, имрӯз ана ва алейкум ассалом, шукр раҳмат, ака, ҳама тинҷа хубай. Имрӯз хокбориш карда буд, ҳозир борон задеса, шохнам гирифтай. На бардарҷуно. Уна бояд та дига сидан. Ҳо, ӯ барда як хетчбеки дигатон овардам. Ё ки седан. Гап нест, ака, ака, и да бозии навай. Ҳо, акаҷон, аҷара ҳуҷур. Финал чӣ шид? Ака Насҷон, ҳам чиптора ажда дорем охи, ака. Бозӣ кай, акай Суроб, акай Муҳаммад Раҷаб, инами ман дастгирии шуморо ажда дорам, бародарҷуно, ман ҳеҷ чиро дига ажда надорам. Ҳама каса биен, як ҳаракат, як дастгирӣ кунем, чипта ин бозиро тезтарак ба анҷом расонем, бозиро сараш тием, бародарҷуно. Самый главный дар ин бозӣ чипта, бародарҷуно. Чипта гирифтан ай дасти шумо меяд. Ҳамун лада гарени маъқул шуд. Вай лада ҳамада маъқул мешавад, акаҷон. Вай лада ҳамада маъқул мешавад. Гарени хушрӯвак ай шеринар. Лайкҳоро мезанем, марамат кунед. Касе ки чипта хара, худи ҳозирак метавонед, шеринар, сума партой, чека партой ва чиптара қабул кунед. Билет 100 рубли Русия, ай Тоҷикистон 25 сомон. Ака Муҳаммад Раҷаб, билети мондагӣ 1480 ё 1450 дона. На бародарҷуно, рӯйхати билетҳоро наброварден. Ака Абдуллоша, то ҳамун ҷое ки 3800 буд ку, то ҳамун ҷоро бировардагем, тамом, акаҷон. Ҳама як чилтаи билет гирем, финал мешавад. Э бача, ҳами акаян аст, як даҳдонаи гирен, шери нар мешава, иншоалло. Ака, дар бозии нав якта Кемри парто зур мешавад. Охи, акай Зокирҷон, баъд количество билет бозӣ бисёр мешавад, мошин кам мешавад. Бобоҷон чо дай? Бобоҷон ана чӣ дай? Восе дай. Вай аму дуромад эфирода ки канал маҳкам шид. Молодёжный ай. Инаишам чёткия кай ку, ака. Анай телефон қати неким, цвети аниқи анаи мошин маълум кард хича, диден? Ӯ телефонҳои дигар қати кабуча нишон медод хича ку. Инаи цвет, инами цвети оригинали хича фиолетовый ай, бародарҷуно. Анаи мошин анами цвети ки ҳозир десен, анами ай. Ассалому алейкум. Бозира кай мешава? Алейкум ассалом, акаҷони ма. Ана акай Диловар, бозӣ насиб, иншоаллоҳ. Инами чиптҳоро ажда дорем, дастгирӣ кунем, тамом кунем. Ина бародарҷуно. Мошин наоварди, акай Сурубо, акай Муҳаммад Раҷаб. Не, приорачаро овардам. Ир бамперош, фарош полностью ана солҳои 2013 кардагиай. Хафошам, бародарҷон, хафошам ҳам хелай. Бамперошу фарош 2013 14 кардагиай. Надидесен, касе приорара бишносанд, ҳам хеле мешавад солҳои наваш. Мақсад ки ана ира овардам, як хетчбек, як седани дига ҳозирашро овардам. Як чилта гирифтам, ҳаст да планбо. Гап нест, акаҷони ма, гап нест. Куя ҳаракат кунем. Салом, брат, бозӣ кай боша, родной? Акай Қамар, ва алейкум ассалом, як дастгирӣ кунем, шерои нарда тезтарак чиптамона тамом кунем, бозира сараш тем. Ай чипта хари, ай чишидам, э биёмон, акаи. Салом алейкум, чӣ ба бозӣ? Салом алейкум, чӣ ба бозӣ кай мешава? Акай Сафаралӣ, ва алейкум ассалом. Бозӣ анами чиптои анами бозира ажда дорем. Дастгирӣ ки шери нар чиптара тамом кунем, ба анҷомаш бирасонем, бозимона сараш тем. Чанд қа монда чипта? Чипта мондаги 1480 ё 1450 дунай. Ва алейкум ассалом, ака Фарҳодҷон. Шукр, раҳмат, ака. Намиҷа ӯ канали главный маҳкам шуда дига, ака. Ба нами телефонмон майда майда чӣ кардесем, билет бигирем. Ай рақами чанд боло ме? Ҳози, ака Баҳромҷон, ҳози мепурсимаш, шери нар. Ҳози мерам, мепурсимаш. И телефонмон солои ҳай пештара, короче, бароям камтарак эфирода безеб нишон метаҳад, и аккаунта дар дигар телефонош зада нашидеса, бародарҷоно. Ҳози ай рақами чанд мера билето? Чанд билет монда, брат? 1480, 1450. Ҳар рӯз гирифтесам панҷ дона. Гап нест, ака. Ҳами охир шери моро мефурам хеша. Ҳами канали мо маҳкам шида, ки мақсад мо эфир накардем дар канал. Агар ин время дар уже бозии ма гузаштагӣ буд, шеринар. Ҳазор бача, 1500 дона, 1600, охирон бор ҳисобш карда будем канал, 1650, 1680 дона мондагӣ буд. Ӯ ина 2 рӯз, 3 рӯз мешава, пашти маҳкам шидаги, акаҷон. Результат систе охири канало хати, акаҷон. Чӣ хел ма билет ма тамом намекунам, мақсад бозӣ ма бигзаронам, шербача. Ина худат, акаҷон, айма дар калон мақсад мефаҳмӣ ба ҳазур. Хуш омадем, бардаро, ако. Лайкуро ҳама каса мезанем, марамат кунем, шероина дастгирӣ кунем, да ина тамомш кунем чипта бозира ва бозира сарш диҳем. Ҳама каса хуш омадем, бардаро, ако. Яка мурдем, ай кофтана. Ҳайчо кунум ака. Меган Телеграм да подписаться кунем, шеринар. Подписаться намекунем. Бошен зинда дар ҷача, иншааллоҳ мешава. Бизанум мерам ватан, гап нест. Подписать 07 ку, 07, акаҷон, 07 оли наовардам. 07 иншааллоҳ мешава. Оли яду теёфтам авора қачон я савдомон туғри бигира охи, ака. Я савдоон туғри бигира, мегиримшон. Мақсад план ҳаста 07, бепарво, бародарҷон, 07 як гала 07 ана отметка кардагим дар сомонтиҷи қатишон. Оли фақат ами савдо, савдо, майда савдо кардесем, шери нар. Ами насиб монда боша, шербача, мегирем. Оли ин айра планша кашидесам, ҳозир ман нишон метам. Акай Фаррухҷон, ва алейкум ассалом, ака. Хай, чо кунем, каналмона маҳкам кард охи, ака. Ютуб каналмон маҳкам буд, ма, ака, канали Бобоҷон Авчори дигар канала, ака. Я 011мон, акаҷони ма, ана 011 дига охи хеле ки ма я тамом дабдум, хеле состояние ма намеёбам дига, ки ма амура бимонам, хеле состояние бимонам. Акаи Суроб, ягон Мерседес зайчики фурӯшӣ нестайн? Рости гап, ака Муҳаммад Раҷаб, дарак надорам. Ассалому алейкум, ака, монда нашавед, ака. Ягонта 07 монед, бозӣ навбат плано ҳаста, акаҷон, бепарвои бача. Ва чӣ шид бозӣ, ака Умедҷон? Намиҷа билет савдо кардесем, ака, дастгирӣ кунем, тамом кунем чиптара, бозира сараш диҳем. Салому алейкум, ака, чанд қа билет мон? Ва алейкум ассалом, ака Раҳматуллоҷон. Билети мондагӣ ана ози ҳамин, акаҷони ма, билети мондагӣ 1480 ё 1450 дона. На, шери нар, шерои нар метова света бинен, 07 салона биядов, полный салони электрони, ина дискачако, релс, дискош худаш тоқа 4-5 ҳазор сомонае. На. Чӣ хелай, шерои нар, светаш чӣ хелай? Рӯзда ай пеши нигоҳш мекунӣ, мега Сафед метавад, шав шидан гирифт, сирхча шидан мегирад. Тамом, акай, навози ма бо билет мегирам. Ҳамин планози ҳамияй, короче, ҳамира қатиша адои хуб кунем. Тамом, пеша бача каналта гуфтан девона шидем. Охи, акай Шералиҷон, чо кунем, ака? Маҳкам шида, охи, ака, дига намешавад. Салом, ассалому алейкум, ҳама тинҷай неста? Ягон 014 клубш барем мешаволи, ака. Алейкум ассалом, шукр, хуш омадӣ. О, неким зур шава хаб кадай. Нормальный неста охи барои бозӣ, акай Фарух. Мотор як ҳафти полицейский. Солш 98-ум сола, неким полный 2011 кардага фурӯшия, брат. Ана эра бояд ман бихарам барои бозӣ. Салому алейкум, акай Суробҷон. Ва алейкум ассалом, акай Умедҷон. Сози тинҷи, шукр, раҳмат. Мадам мошинои советӣ маъқул нест, мошинои замонавӣ мон. Акай Диловарҷон, мошинои замонавӣ ягон канали замонавӣ бидур, ака. Мо ҳам чиста мошинои деҳқонӣ мемонем. Ҳад зир буда, ака. Ҳола ҳамро акай Бобуро ҷон ажда дорам, биёя, насиб боша, иншоалло, қатъи як муомила мекунем, як маслиҳат мекунем, мерем ҳамин советскира пеш қатъи савдо мекунем, мегирем, меёремаш. Беҳтарин, ака, фақат ба пеш, гап нест, акай Фаррухҷон, зинда бошӣ. Лайкура бизанем, бародарҷонои азиз. Чипта ҳаста, барои чӣ бозӣ нашидеса? Ман саволои шуморо ҷавоб метавам, савол бутенҷа, бародарҷоно. Канали Бобоҷон Авачори мо як ҳафтаина маҳкам шидаги. Дастгирӣ кунен канал, ки ҳуй шуд ё ки каналам ҳуй ношуда. Агар ки ман билета мабодои тамом кунам, шероинар ҷамъбасти бозӣ мешава. Хит карден, ҷамъбасти бозӣ мешава. Ҳаракат кунен, охи чиптара тезсарак тамом кунем. Авача тобистон шуд, дига далда карда намешава. Охи, акай Сезар, чӣ шида, каналам як ҳафтаина маҳкама, ака. Ман уда эфир карда наметавонам. Хайхтон медонем, уҷа медуромам, 100 нафарам даже медуромад, қариб шида, ака. Чӣ майда майда рафтеса, ака? Вақт ай вақте ки каналам шероинар ана каналам маҳкам шидай, рости гап, сис шидай. Чӣ ҷои дуруғай, бардоро, гарене сис шидай ай вақте ки каналам маҳкам шидай. Хоб, Россияда ай советӣ суворшавӣ я чӣ шидам барои иш мегӯм. А чия, охи, акаи Диловарҷон, як гап пайда, ака. Ҳозир нигоҳ ка, ака, ман метавонам ки инамиҷа се мошина снять кунам, як Кемри 100, 120 ҳазорат монам, ака. Хел кадӣ, ду се мошина снять мекунам ба ҳамин количество билет, шеринар, як Кемри ди 120 ҳазорат мемонам, 110 ҳазора, 100 ҳазора боло, в общем да, я Лексуси RX мемонам, ака, фарқ надорам, ада ман мемонам. Дета дигаш бо обычна мошин мешава, ака. Ана чем ай се мошин, чем ай се каса соҳиби мошин кардан, панҷ, шаш нафар, 10 нафара, то 10 нафара кунем, хуб нест, ака. Ждать мекунем, бепарво комира маъқул нест, гӯш куна, чишмоша пуша, тамом. Ассалому алейкум, брат, ягон техника бимон барои деҳқоно. Гап нест, ака, насиб, иншоалло, акай Меридин, мешавад техникаи деҳқониам. Хуш омадем, бардоро, ако, лайкура мезанем, марамад ина. Короче, минам хая нолафча гизала дискачакои релс ҳамаш қоидавӣ гирифтагим, э ёфтагим, бояд бирам бигиримш, тамом. Салом, ака, не, ҳамин мошино зура, як ғарибача соҳиби мошин мешавад. Не, мақсад ина хитон хулоса бирорен, охи, акои ма, хитон просто хулоса бирорен. Не, хечбекаби безебай. Ҳаракат кунем, бардоро, хиёл мекунам зури бадай. Агар краскаш безе боша, мақсад яхелеш не. Чӣ хеле мошин қишлоқ. Э валлоҳ, девона мезебаша, ту девона кадай хита, ба худона. Ман постоянно мегирам чипта, бовар кун, як бор раҳ монда, буханда насиб, рӯ монда, буханда насиб, тақдир буханда. Як маслиҳат кунен, ҳафта 014 моне намеша. 014, ака, проблема нест, ина бозии навда ҳама бачаҳо як гап гуфтесан, ака Сезар. 07 Приора обязательно бимон, мега, бозии навда ба фуратон дута 014 тон мемонам, 014 хеле гизалаи бад мемонам тонаки. Салом алейкум, акай Суроб, бозӣ кай? Акай Саидшоҳ Исоев, ва алейкум ассалом, бозии нами чиптора ажда дорем, ака, дастгирӣ кунем, тамош кунем. Не, зангш назадам. Эй, наги. Ҳамин боз чиптора ждать дорем, акаҷон. Лекин 07 ака, ваъда кардам, мемонам, ака. Приорара ки ман ёфтам, ака, дигар нигоҳ накардам, сум доштам, гирифтамаш. Ждать мекунем, бозиш нашавам. Ина и охе бача, ина нигоҳ ка, ака, чандта чипта мондай? 1482, 1450 дона. Просто салона нигоҳ ки, шери нар. Э бача, ҳами монитор, задний камера, ҳама чизиш ҳастай. Ман 07 не, хеле 10 000, 15 000 то намегирам, охе, акои ма. Ман 07 10 000, 15 000 то намегирам. Ина солша бинен, яким нархша бинен. Маълумот дар борааш. Срочно фурӯши мотор, инжектор, ду дари пеш, электропакет, дискои рельс, размери 15, ана баллоно 80%, оинаҳои боковой стил AMG. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, маълумоти бештар бо телефон. Мотор як ҳафти полицейский, шерои нар. Ман мегӯм, ку советский ҳам бимонам, мошинои 10 000, 15 000 то намемонам, шерои нар. Ҳози ҳамира а 25 500 зур бутамара, 22, 23 да метама, охи, ҳолу бояд медонед, мақсад ки ягон шиноси ман неста, ки майра бугум, ки бача, хай, ту худӣ биёмада арзонаш ка ё не. Любоед ҳами теморо медонем, бародарҷоно. Ин ҳами чӣ мошине ки ман мехарам, ҳам хе мегирам. 6 сол танген қати дарс рафтем, ҳеҷ гап надорад, техника ҳамаш техника, 100%, ака. Ина бародаро, мошинчаакҳои бозитон. Лайкҳоро мезанем, марамат, ҳаракат кунед, шероинар. Ана касе ки чипта харай, хиди ҳозирак метавонед, шеринар, сума партой, чека партой ва чиптата қабул кунӣ. +7 991 633 40 80, ватсап ва Сбербанки моя, картамон ба номи Бобоҷон Эсай. Кадом шахсияте ки чипта харай, ина марамат, ки шербача, ҳозирак инами сума парто, чека парто, ягон баъдаи 5 дақиқа баъд чиптата қабул мекунӣ, шеринар, баъди 5 дақиқа. Ина бародарҷуно, мошинчакҳои бозӣ, панҷташ мошин ва 100-та конверти пули. Ҳамин қаде ки ҳамин аккаунти мора дар дигар телефонҳо зада намешавад, бародарои. Телефон, телефони пешина, ин ҳамин хона да партофтагӣ хов буда, шероина, дар дигар телефон задаш намешавад. Агар телефони дигарим да мезам, эфиром чётко, хешрӯ, качествои зур хат меши. Чокам ам телефона айхна. Хуш омадем, бародаро, ако, зинда бошен. Лайкҳоро мезанем, марамат. Касе ки чипта хара, хиди ҳозирак метавонед сума партой, чека партой ва чиптара қабул кунед. Ва чӣ багани приорам мегӯӣ, ки маъқул мешӣ? Эй, ту ғаметӣ. Айрон советский дорисам. Не, я вақто вайрон задаш, задаш ки вайрон. Хуш омадем, бародаро, аку. Бимонен кула акуро, ҳама каса ҳаракат кунед, шероина. Яла тай мулоима қати пуштинам камера бибам, я дуф тоза хушрӯ ку. Ай хеме қапумш бихе, охи. Бозира ба кая мондаин? Песис перс, акаҷон, бозӣ инам чиптомон ажда дорем. Акай Салимҷон, валейкум ассалом, ака. Хуш омадӣ, шери нар. Боз ман як камерара тарафи қафуша бигардонам. Кума бинам, ами ай кадом камераш, мақсад ки шуморо нишон додастам, камераш як доф тоза, ай тоза кунам. Хуш омадем. Чанд дона чипта мондааст, ака? Акай персидский перс, акаҷони ма, чиптай мондагимон ана 1480, 1450. Салом, бозӣ кай мешавад, ака? Акаи Муҳаммад Бахтиёр, акаҷони ма, бозӣ инам чиптораш дадорем, 1460, 2450 дона чипта монда. Дастгирӣ кунем, амира тамом кунем, бародарҷоно, бозӣ мешава. Просто бародаро, и время да бозии мо мегузашт, ана канал мо маҳкам буд, хай чо кунем, шероина. Ва алейкум ассалом, акай Файзи Муҳаммад, хуш омадед, шерина. Ҳама каса хуш омадем, бародарҷоно, акаҷоно. Бимонед лайкҳоро, ҳама каса кӯя ҳаракат кунед, шероина. Чанд сум ҳозир? Ҳозир чанд сум? Баъд мада нагирифти ата? На, бародарҷоно, мошинчаакҳои бозира дидесен? Лайкҳоро бигзорен, ҳама каса ҳаракат кунен, ку шероина. Ҳаракат кунен да чиптара тезтарак ба анҷом расонем ва бозира сараш тем. Ина, бародарҷонои азиз, Лада Приора бозии нав да, шероина. Ёзи хеле чиай? Борон задагай, хокбориш. Дар болош борони хокбориш задагай, барои ҳамун камтарак ана мақсад ки ҷазира диден. Ира оли просто ма ира мойкаш кардагӣ будам. Инам хокбориш ҷазираш ка як бор дигар мойкаша просто беранаша бушум, шероина биёрум, хеле любоят би кайфш мекунӣ. На, бародарҷоно, мошинчаакҳои бозӣ. Лайкҳоро мезанем, марамад ҳаракат кунем, шерои нар, касе ки чипта харай, худи ҳозир як шербача сума парто, чека парто ва чиптата қабул кун. Нархи як дона чиптаи мо 200 рубли Русия, Тоҷикистон 25 сомони. Аксия рафтеса, се билет 500 рубл, 5 та билет биги якта подарка, 10 та билет биги дута подарка. Ина, бачаё, чайма мошинчаакҳои бозӣ, панҷта мошин ва 100 дона конверти пулӣ шуморо интизорай. Кӯя ҳаракат кунем, шерои чиптаи бозиро тезтарак тамом кунем. Лайкҳоро ҳама каса бигзорем, марамат, касе чипта харай. Ай бозимон чипта ҳастай, бародарҷуно. Ина, акои мошинакҳои бозӣ, ҳаракат кунем. Количество билет чанд, ака Абдуллоҳ? Количество билет 7999 дона, ака. 7999. Ина мошинчаакҳои бозитон. Лайкҳоро мезанем, бародарҷуно, ако, ҳаракат кунем. Касе ки чипта харай, марамат, худи ҳозир як шер сума парто, чека парто ва чиптата қабул кун. Ҳама каса мезанем лайкҳоро, бародаро, ако, як ҳаракат, як дастгирӣ кунем, ку шерои нар чипта тезтарак ба анҷом расонем ва бозира сараш диҳем. Ҳама каса хуш омадем. Приз чандта ва чиҳо ҳаст? Ин мошино, ки ман нишон додум, ака, шоҳҷоизҳои бозӣ мешавад. Панҷта мошин, сатай дига конверти пули, акаҷон. Нархи як дона билет 100 рубл, ай Тоҷикистон 25 сомон. Аксиямон рафтеса: се билет 500 рубл, панҷта биги якта подарка, 10-та биги дута подарка, бародар. Ака Қамарҷон, ваалейкум ассалом. Ягон 1480 ё 1450 дона дига чифтамон монда, ака. Хуш омадем, бародаро, ако. Бимонен, ҳама касаи алайкира, ҳама касая дастгирӣ кунен. Шероина чиптара тезтарак ба анҷом расонем ва бозира сараш диҳем. Ҳама каса хуш омадем, бародарои азизи ма, акои ма. Лайкора куб занен, ҳама касая дастгирӣ кунен. Шероина чипта бозира тезтарак ба анҷом расонем. 1400 ё 50 ё 1480 ам хеле монда. Канали Бобоҷон Авачорумон маҳкам шидаге временно, бародарҷоно, ягон як ҳафтаина бигем, маҳкам шидаге, бародарҷони азиз. Я дастгирӣ куненда, ана мабодои то ҳуйшидани вая даи канало чиптамона тамом кунем, дар ҳамин ҷо мешавад. Чӣ барои хати билетора на партоин, ака? Ака Юсуф, партофтагим ку, ака, то 3800 партофтам. Бача, ҳамин подряд чанд шидай? Мара кун. 5260-та подряд шида, ака. То 3800 бировардам. Иша як бора, ака, ҳамун то 7999 ра ба анҷом расонем, бирорем шохи, ака. Ҳамаш зависит дар дастгирии хитон мекунад. Чанд қадар ки чиптара тезтарак ба анҷом расонем, ҳам тезтар ҷамъбасти бозимон мешавад, ка, иншаалло. Хуш омадем, бародаро, ако. Лайкора мезанем, марамат. Касе ки чипта харе, хиди ҳозир як шеър нар метавонед сумал партой, чека партой ва чиптара қабул кунӣ. +7 991 633 40 80, Ватсап, Сбербанка, картамон ба номи Бобоҷон Эсай. Ассалому алейкум. Қариб шида, иншаалло, иншаалло, ака. 1480 донаи дига чия? 1400 ҳами ҳарҷо ҳарҷо ҳама мондаги, подряд мондаги нестия, бародарҷоно. Ҳами дастгирӣ кунем, подряд-а тезсарак пур кунем, бозиша ҷамъбаст кунем. Хуш омадем, бародаро, ако. Лайкора мезанем, ама каса марамат. Касе ки чипта харай, хиди ҳозирак метавонед шернар сумал парто, чека парто ва чиптата қабул. Чӣ саволи нофаҳмие ки аст, обязательно, обязательно нависем дар комментария. Бародарои азизи ман, Худованд ҳамата нигаҳбон. Ака Табек, ва алейкум ассалом. Бахайр, қати ака Табекмон чахчах кунем, баъд мекишемш. Билетҳо, акаҷони ман, 1480 донаи дигаш мондай. Канали Бобоҷон Авачормон маҳкам шид. Агане ибремяда ҷамъбасти бозии мо мешид, бародарҷон. 1480 дона чиптамон мондай, бародарҷон. Ҳами чиптара ждать мекунем, дастгирӣ кунем, тамомаш кунем, ҷамъбастш кунем. Агар ки дар ин каналҳо ҳам тамом кунем, дар ҳамин каналҳо ҷамъбасти бозимон мешавад. Шукр, раҳмат, акаҷон. Аз шумо пурсем, фаҳмо. Зинда бошӣ, ака. Канали Бобоҷон Авачор хай просто мо ҳами дуромада ягон чи тамошо карда метонем, эфир, видео карда наметонем, акаҷон. Ҳамин ҳисоб, насиб, иншааллоҳ, чиптора ки тамом кардем, бозимона ҷамъбастша мегзаронем. Хит кардӣ, акаҷон? Анам хеле гап чапай. Хай, дастгирӣ кунен, охи, бародаро. Ҳами чипта мондаги, самый главный чипта. Дастгирӣ кунен, чиптара тамом кунем ва бозиро сараш диҳем. Зинда бошӣ, ака, гап нест. Худованд нигаҳбонот боша. Канали Бобоҷон Официал дорем бо дар Ютуб. Мақсад, ӯро ҳам нав кушодагем, ҳами ранги ҳами активш систай. Дар ҳамун канал медуром, эфир мекунам. Касе бекора будуроен, чахчах мекунем. Худованд нигаҳбонтон.